ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Инак манзури шумо мегардад қисми панҷуми анамин пасудаҳо аз магазини Relax ки воқеъ аст дар 112 микрорайони шаҳри Душанбе. Марҳамат тамошо кунед. Анавай шакаргиро 9 сомону 44 дирҳам буд. Ана ино боша 36 сомон. Ино мисол барои печени гирифтан, барои ягон ширинӣ гирифтан, калони хушрӯ хрустальни. Инчунин инҷада ҳар хел наборои шишагӣ ҳастай. ҳозир ма ба шумо нишон медиҳам, нархҳошона бо гап мезанам. Инаи 25 сомону 50 дирҳам 6 та дорам. Айра ба фикрам 40 сомон гирифта будам аз корвон. Иҷа бинед 25 сомону 50 дирҳам. Чанд намудош будай бо ҳами 25 сомонора бинед. Ҳам гирдакош ҳастай, ҳам чоркунҷаш ҳастай. Баъд графино ҳастай барои компот гирифтан. Ина 19 сомону 47 дирҳам, 19 сомону 50 дирҳам, 18 сомон ана ин намудош. зибо мебинем бо чӣ хеле доранд. Ана ин намудош 33 сомону 4 дирҳам. Инош ҳам калонанд, ҳам намудош тамоман дига хеле бо. Иҷада бо ваза доранд барои гул гирифтан 18 сомон. Ана боз ҳам графино 19 сомон. баъд бинед талеркаи ранга. Бисёра ма дӯст медорам ҳамин пасудаи рангара 13 сомону 20 дирҳам. Агар видеои қисми пешинаша тамошо карда бошед дӯстони азиз, аваёшам нишон дода будам, косаҳошам нишон дода будам. ана ин намудам 19 сомон. Компотгирако намудам хушрӯ. бахшиш овози мака гирифтагиай. ана ира бинед дӯстони азиз, ман нафаҳмидам ин чӣ хусусият дорад. 103 сомон буда. Яъне ин бакал ҳамроҳи талеркачааш. шояд аз рӯи хушрӯишам қиматай. ҳозир бо арзонош ҳастай, арзонтаракошам нишон медиҳам. иҷада бо бинед бакалҳои ҳар хела 35 сомон, 33 сомон, 30 сомон. ана ин намудоам хеле нарх доштиянд. ва боз ҳам бармегардем ба анамихеб бакало. иҷада 11 сомона ҳастай. ино калони бадан 11 сомонош бо ҳаст 17 сомонаш, 7 сомонаш, 8 сомона. ана бинед. анаи 6 сомону 50 дирҳама. хулос бакало ҳар хела нарх доранд. набинед 8 сомону 55 дирҳам. анамин бакалои калон. айна ин наборора бинед 207 сомонай. подставка дораву 7 та чиз дора барои кухни. ишам 207 сомон. набори тарбуз. ана иам 207 сомон. баъд ана инош сетагаяй 115 сомон. ана ин намудам ҳаст сетага 115 сомонра бинед. анаи сирхиш хушрӯ 215 сомон буда. и сирхиш 218 сомон. неҷа бо ҳаст бакалои 8 сомону 55 дирҳама. не сирхо но калоношам ҳаста. яъне мисирхо баъд майдатаракошам ҳаст. зибо мебинем ки чӣ ҳаст ки ма ба навор бигирам. баъд ба шумо пешниҳод кунам дӯстони азиз. иҷа бо ҳаст ҳар хел ва ё бакалои шишагӣ 8 сомон. ана бинед чӣ хелан ино 7 сомон, 8 сомон, 6 сомон. нархошон гуногунай. ана ин набор 72 сомон будай.
баъд дӯстони азиз ана ира бинед формочко 99 сомон ино ваян ғавсай материалыш вазбинан рангиам пасудое ҳастан ко анам хелеан барои кекс форма 99 сомон анамишам вазбинай тӯнукагӣ нестан и формочко 71 сомон ана ин намудош барои пирог барои кекс кардан ана ин намудбо ҳаст ишам 71 сомона баъд формаи сердечка дора иам 71 сомон чӣ хеле ки гуфтум материалошон беҳад материалҳои хушрӯ сифатҳои анамин формочкора на марҳамат тамошо кунед ана инош аллакай ваян тӯнукагиян 26 сомону 50 дирам иш 30 сомон ишам тӯнукагияй мана ин намудааста иё аллакай ҳамааш тӯнукагиян 21 сомону 60 дирам ина марҳамат тамошо кунед ҳози силиконовиёшам ҳаст айваям нишон метиҳем занҳои азиз медонам ки бисёр дӯст медоред ҳар намудан амихел формаҳои пухтупазира ина ин намудош боша 16 сомонӣ будай поён бо ҳаст 20 сомон 75 дирама и барои салфетка мондан ҳар намуд салфетницо ана 12 сомону 20 дирамаша бинед чӣ формаи вилкаву қошуқ кардагиан иам салфетницае дар рӯи дастархон мегузорӣ баъд анаи 53 сомон и барои қошуқу вилка подставка барои қошуқу вилка барои нами сортировать кардан рӯи стол ҳар намуд нами салфетницаву нами хел подставкои қошуқи вилка ва дигар чизо ҳаст ки беҳад хушрӯанд иҷода дӯстони азиз анаи сушулкора бинед барои пасудо 112 сомон анамино 112 сомонае ина инаш боша 110 сомон сафед хушрӯ дӯстони азиз пластмассои эронӣ сифатошон нағз ана баъд бинед 80 сомона дора 98 сомона дора марҳамат тамошо кунед бисёрам чизои ҷолиб бо ҳаст 138 сомона сушулка бахшиши зиёд овозом гирифтагиай дӯстони азиз ана ин намудо ҳаст 7 сомону 80 дирам барои пюре кардан малатоко ҳаст барои гӯшт қима кардан 14 сомону 80 дирам набинед ду тарафа ана ин кришкои ваям будай фурӯшда термусо 14 сомону 40 дирам калон таракош бо инаш боша 7 сомон майда таракош инчунин анами хел вай астай венчик астай 11 сомону 40 дирам набинед венчики дастӣ корчҳои ҳар хела ҳастай 12 сомон 10 сомон 8 сомон ин намудои корчҳоро бинед ман донаша дар назар дорам дӯстони азиз анамо талерка навай пиёлаву бокал чизе ки ман нишон додистам нархи донаша дар назар дорам иҷода бо ҳаст анами хел элакчҳо 28 сомон 22 сомон ино калоношам ина марҳамат хеле ва хеле интихоби пасуда интихоби лавозимот барои хона дариҷа хеле зиёдай
ана бинед иҷада бо анаи намуд вай вафлинса 91 сомон. дӯстони азиз, вазбинай ана силиконови формочкаҳо ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат тамошо кунед. нархошон 16 сомон, 15 сомон. ана бинед барои вай пухтан, кекс пухтан бисёрам вайёи хушрӯ, формаҳои силиконови хушрӯ дорад. иҷада 31 сомон. бумажные салфетки барои анамин капкейку барои кекс. бинед чӣ бисёрай, хеле зиёдай, намедонам 100 ё 200 вай. 22 сомона. анамин намуд набор дута дора. на марҳамат дариҷа мантуқазону ҳаст. 609 сомонай. ана вайш бо ҳаст, майдатаракош ҳастай, вайш бо арзонтарай. ҳамаш анами фирмаи ваян, эрониву туркӣ. и 32 сантиметрашай мантуқазона. дӯстони азиз, ана ин намудаш боша 30 сантиметрашай 552 сомон. иш боша 506 сомон. иш бо майдай. ина бинед ҳаст бо мантуқазонои алюминию 102 сомонӣ. иҷада хеле зиёдан. иш боша 128 сомон. аз анами алюминиё дӯстони азиз, мантуқазонора вақте ма бозорда барои як подписчик пурсон шуда будам, ва аниқшид ки анамин алюминиё ҳамин намуди регари мегуфт, яъне як намуда ҳаваиш нағз будай. яна иҷа дӯстони азиз, марҳамат тамошо кунед. барои дар духовка пухтани ҳар намуд, мисол хӯрокҳо, иҷада 92 сомон. анами каструли нержавика 126 сомон. анами намуд майдача аз мантуқазон. иям вайш нержавикае. ине 135 сомон. параваркаора бинед. дар пар пухтани ҳар намуд хӯрокҳо. инош боша мантуқазонои алюминӣ 156 сомонӣ. дӯстони азиз, ин мисли пешиная бинед 156. иншам сантиметраш навистагӣ нест размераш. 222 сомон. анамин набор беҳад мана махол шуд. дӯстони азиз, бисёрам хушрӯ. 5 та каструлка дора. озма нишон метиҳам шумода чанд ранг дора. набинед 222 сомонӣ. анаи ранги кабуд, анаи сериш ба ма беҳад махол шуд. хушрӯ метова. ҳангоми набо аз наздик мебинед дӯстони азиз, тамоман бо намудуш дигар хелай. дегои афғонӣ буда 195 сомонӣ. ана ин намудчам ҳаст. иш 200 сомон. касоне ки пурсон шуда будед, марҳамат бинед. ана наборора бинед 222 сомара. ана цветошам ҳаст. сурх дора, фиолетовый, салатовый, баъд бо сери ранг. ҳами сурхшам хушрӯ бинед.
иҷада ҳар намудам хе ваё ҳаст. термосо 172 сомонӣ 385 сомон. иш калона 3 литрае ба фикрам. барои мисол хӯрок бурдан ба ҷои иҷада ҳаст чойнико қарабоӣ 135 сомон. ҳамаша аҳамиятет як фирмаяй 149 сомон 300 яъне 3 литру 200 граммаш 138 сомон. инаи намудош $109 сомон 143 сомон. рости дӯстони азиз, акн намедонам аз таҷрибае ки ман вайда гашта будам ба наздики қарабоӣ харида будам аз корвон 1-2 моҳ пеш. дар инҷа ҳам интихобуш васеъ нисбат ба мисол оптовира. оптовиам шояд бисёр бошад, вале ман наёфтам ҷоша. инҷа ҳам интихоби қарабоию васеъ ҳам нархошона бинед 149 сомон. инҷа 100 сомон 108 сомон. чӣ қадар қарабоию хушрӯ будай бинед. 290 сомон на ин наборай дута дора. ранги сирхастай розове ҳаст. ҳамаи намуд рангои чойнико ҳаст. қарабоиё бисёрам хушрӯ. ана имада маъқулай. ино дӯстони азиз ваян и чойникои шишагӣ давай ҳангоми анамин об пур мекунӣ дар болои пилта анамин шишагиҳо намекафанд. анамин дар болои пилта чун мисол меҷӯшанд. ҳозир ман кушодагиш боша нишон метиҳам. тамошо кунед. инаи намудош ҳаст. 74 сомона 75 дирам қариб 2 литра. ина бинед. ҳар намуд мисол чой бо лимон кунед, лимончой кунед, беҳад хушрӯ метова. ҳозир дигар намудошам ҳаст. майдатаракош ана инош бо майдатаран дӯстони азиз 57 сомонӣ. инош боша бо 68 63 нархошон. $69 ана ин намуд. инош майдаян. баъд ҳаст 43 сомон 42 сомон. аз ана ино ҳаст турецкиё 80 сомону 50 дирам. ино мисол ҳам хел чойникан тамом. 103 сомона ана калонтаршай. наборои қошиқи вилка чимадан чӣ кора пирсон шуда будан. марҳамат дӯстони азиз бинед. ҳозир мебинем нархш дар куҷо боша. нархшонам мегӯм. 345 сомон анамун набор ду этажа ҳаст бо инаи 318 сомона. ино ҳамаш 6 персонагаян 12 персонага ҳар хелаяй. аз ана ино ҳаст 145 сомон. инаи вай сундучок 525 сомон ана ин набор барои кухнӣ корчаву мисол дигар намудои мисол барои кухнӣ
880 сомон чизи дигарай, нархи дига чизай. 276 сомон анаи намуд қошиқо ҳастанд. сифатҳои беҳад хуб бо 161 сомонаш ҳаст. ана инҷада бо ҳаст 228 сомон, 207 сомон анами наборои корчаҳо ҳамроҳи подставкаош, инчунин қайчи дора, овощерезка дора. 264 сомон дора. 264 сомонашам будай. Баъд анаи наборона хушрӯ. болошам бинед ҳар хел